ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео чӣ хеле ки дар комментария WhatsApp номерҳо дар телефон мекардам, мепурсиданд ки бародар мақсад ба РБП ё ки вид на жительство дар Россия хизмат мебаранд ё ки дар аэропорт ба ватан рафтан ягон проблема мешавад ё ки намешавад. Дар ҳамин мавзӯъ мехостум шумодан маълумот расонум ва пешай мавзӯъро сар кардам номерҳоро мемонум ки барои билет ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешавад, метавонед дар WhatsApp нависед, нархи наворо фаҳме ва ба дили пур бигем харидорӣ кунед. Ҳамчунин барои регистратсия Москва ё ки Московский областам метавонед ки муроҷиат кунед. хоб гапа зиёд намекунем. Ба РБП ё ки вид на жительство дар Россия бигем ба хизмат намебаранд ва шумо военна обязан нестем. Бе ташвиш метавонед бигардем ва ба ватанам ки рафтанӣ бошед, чӣ хеле ки қонун шуда ки дар як сол бояд ки як бор бароем 6 моҳ истен, 6 моҳ зиёд нашавад ки аннулировать мекунам ва баргардем бо 6 моҳ, яъне ки як сола як бор рафтан мумкинай. қонунҳоша риоя кунед ва ҳар сола бигем уведомление кунед хитона, бе ташвиш бигардем. Нафарҳое ки бигем шаҳрвандии Россия ё ки шаҳрвандии Тоҷикистон ё ки двойное гражданство дорад, айни замон ба паспорти российский ҳам бигем ба загранпаспорти тоҷикиам парвоз кардестиянд, дар аэропорт ягон проблема нашидестае. Вале ай ҳама чизи муҳим шумо дар чия мехостам расонум ки дар аэропорт вақте ки пассажирҳомонро провожат мекунем, баъзе бародарҳо либосҳое ки бигем ғайриқонунӣ, дар либосҳо суратҳои ғайриқонунӣ ҳастай, ҳамин гуна либосҳо мепӯшанд ва охир да бигем мемонум ки ай кадом намуд суратҳое ки дар либосҳо задагӣ ай проблема мешавад, барои ки ай ин сабаб хато накунем. Ай аэропортам гардондагиам, штрафам кардагиам, депортатсиям кардагиам, видваренӣ кардагиам. Мақсад ки ҳамин гуна либосҳоро напӯше хубтараш, штобе ки проблема нашавад. хоб ҳамин қадар маълумот, боқӣ паноҳи Аллоҳ. Аксҳоро мемонум, хитона эҳтиёт кунед, боше.